салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо бароятон мехонад. Бо мо бошед. инак даври якашниҳоии Лигаи Чемпионҳо низ бо беҳтарин бозиҳо дари худро ба рӯи мо мепӯшад. имшаб яке аз беҳтарин бозиҳои марҳилаи мазкури мусобиқа бо беҳтарин голҳову гузаришҳои аҷиб паси сар шуд. ҳамагон интизор буданд ки Реал шояд бо машаққат Аталантаро мағлуб созад, вале ин тавр нашуд. сафедпӯшҳо он хеле бозӣ карданд ки ба гумонам худашон ҳайрон монданд. Зидан гуфтааст ки агар ҳамон фурсати сапатиро ҳисоб накунем, пас ҳарифон ҳатто назди дарвозаи мо нафаскашиам нарафтанд. агар шумо бозиро тамошо карда бошед, ба гапҳои Зидан розӣ мешавед. бозигарони дастаи Аталанта назди бачаҳои Мадрид мисле ки оҷизу нотавон монданд. ин буд ки ҳатто Винисиус Ҷуниор ки баъзан худ ба худ по ба пояш печида меафтад, анқариб 5 дифогари ҳарифро гузашта тӯбро берун равон сохту худаш ба дарвоза даромад. вай фаромӯш кард ки тӯбро бояд ба дарвоза дарорӣ, на худат. хайр дигар ба қавле Усуш Винисиус да. хулас Зидан гуфт ки бурди асосии онҳо дар ин бозӣ чӣ ва кӣ буд. ӯ гуфтааст ки нақшаи асосии мо ин хуб бозӣ кардан дар хатти дифоъ буд ва бозингарони мо аз уҳдаи ин ба хубӣ баромаданд. дар ин баробар мо дар идораи тӯб низ як сару гардан аз ҳариф боло будем. агар фурсати сапатиро ба назар нагирем, пас ҳарифон ҳатто бинии худро назди дарвозаи мо нишон надоданд. одатан Аталанта фурсатҳои голзанӣ зиёдтар ба миён меорад, вале дар ин бозӣ ин чизро мо мушоҳида накардем. бартарияти мо дар ин бозӣ якдигарфаҳмии олии Модрич ва Тони Кросс буд. Лука ҳоли ҳозир даврони 35-солагии худро паси сар мекунад, вале дар майдон инро касе эҳсос намекунад, гуфтааст Зинедин Зидан. хулас ба қавли нафаре Реал ғалтидаву хеста мурдаашро то финал мекашад. инро ман гуфтаму шумо шунидед. сару садоҳо дар мавриди баргашти беҳтарин ҳамлагари таърихи бошгоҳи Реал Мадрид Криштиану Роналду ба ин даста рӯз то рӯз зиёд мешавад ва ҳатто кор то ҷое расид ки дар нишасти матбуотии охири Зинедин Зидан аз ӯ дар ин маврид пурсиданд. ӯ гуфтааст ки ҳама чӣ шуданаш мумкин аст. мо ҳамаамон медонем ки Роналду ба чӣ корҳое қодир аст. ман хушбахтам ки замоне мураббии ӯ будам, аммо ҳоло ӯ дар дастаи Ювентус бозӣ мекунад ва мо бояд ба ин эҳтиром гузорем ва интизор шавем ки ин сару садоҳо ба чӣ анҷом меёбад, гуфтааст Зинедин Зидан. рекорди навбатии Месси дар бошгоҳи Барселона. охирин бозие ки Месси дар даври 27-уми чемпионати Испания муқобили дастаи Уэска ба майдон баромад, барояш 767-ум бо пираҳани дастаи каталонӣ буд. ин дар ҳолест ки собиқ бозигари dastoни дигари дастаи Барселона Хави низ то охири фаъолияташ дар ин даста 767 маротиба бо ин пираҳан ба майдон баромада буд. Месси ва Хави бозигароне ҳастанд ки аз ҳама бозигарони собиқи дастаи Барселона дида зиёдтар ба майдон баромада буданд. гуфта мешавад ки рӯзи якшанбе ин шумора иваз мешавад агар ба шарти Месси муқобили дастаи Реал Сосидад ба майдон барояд. пас дар ин сурат шуморае аз ҳайати дастаи Барселона ба майдон баромадани Месси зиёд мешаваду ин рӯйхат шояд солҳои сол иваз нагардад. агар шумо аҳамият дода бошед, дар бозии охир минбари майдони Камп Ноуро акси ҷуфти Месси ва Хави зеб дода буданд ки ин ҳам ба хотири ҳамин рекорд буд. гуфтанем ки барои Месси ин охирон рекорд дар дастаи Барселона нахоҳад буд. медонед барои чӣ? Месси ин тобистонам аз даста намеравад ва воҳима карда гӯем шояд шумораи бо ин пираҳан бозӣ карданҳояш аз таърихи пайдоиши бошгоҳи Барселона низ зиёд шавад. чӣ хел буд воҳима? гонорар ё худ маблағе ки барои рақобати ду боксчии машҳур ва чемпионҳои ҷаҳон Энтони Ҷошуа ва Тайсон Фюрии британӣ маълум шуд. ин қадар пулро ману аксарият фақат орзу мекунему халос. шумо агар огоҳ бошед, ин ду боксчии ба қавле номӣ чанд рӯз пеш барои ду рақобат шартнома имзо карданд ва рақобати аввали онҳо қарор аст моҳи июл баргузор шавад. хулас гапи асосӣ ин ки барои рақобати онҳо 100 миллион фунт стерлинг ҷудо шудааст. бо иттилои пойгоҳи хабарии ESPN ин маблағ тавре тақсимот шудааст ки боксчии ғолиб аз ин маблағ 60%-ашро мегирад ва мағлубшуда 40%-ашро соҳиб мешавад. хулас мебури бой медиҳӣ, ҷои сухташ нест. хона ҳатман дасти пур бармегардӣ. ҳоло барои рақобати дуюм маблағи муайян нест, вале гуфта мешавад ки ду рақобат ба он хотир аст ки барои шахси мағлубшуда шонси рақобати ҷавобӣ ва ё худ реванш дода шавад.
ҳеҷ гоҳ аз рафтани сину сол дилмонда нашавед ва барои чизҳои аз даст додаатон низ ғамгин нагардед. ҳаёти Златан Ибрагимович барои мо бояд намунаи ибрат бошад. ёдатон аст 5 сол пеш Златанро ба хотири он ки сину солаш ба ҷое расидааст аз мунтахаби Шветсия ба қавле ҷавоб доданд. Мунтахаб он суистат ҳатто ӯро ба ин хотир аз кӯли Аврупо ронданд. аммо сабр, маҳорат ва нерӯи инсонро бинед ки баъди 5 сол мунтахаби як мамлакати бузург ба як бозигари ҳанӯз 5 сол пеш ба қавле пиру корношоямшуда зор гаштааст. дирӯз хабар доданд ки Златан Ибрагимович дар 39 солагиаш ба ҳайати мунтахаб баргашт ва инро худи шведӣ низ дар саҳифаи инстаграмаш расонаӣ кард ва баъдан сомонаи расмии мунтахаби Шветсия низ дар ин бора навишт. дар футбол ба чемпионатҳои Амрикову Чину мамолики араб рафтани футболбозони дастон маънои ба нафақа рафтанро дорад ва фарқият ҳамин ки маблағи нафақаи онҳо дар баъзан вақт аз замони футболбози як бошгоҳи маъруфи аврупоӣ буданашон зиёдтар аст. эден азар футболбози дастаи Реал Мадрид рӯзи 15 март дар тамрини даставии бошгоҳи Реал иштирок накард ва сабабаш осеби навбатии ӯ будааст ки ин мавсимам шояд дигар ӯро дар майдон набинем. ин дар ҳолест ки азар ин навбат дар дастаи Реал аз 10-умин марҳилаи осеббардориҳои худ аз замони омаданаш ба ин даста истиқбол мегирад. ба назар чӣ хеле ки шубҳанок менамояд. ягон футболбозро дидед ки дар 2 сол 10 маротиба осеб бардорад? ман рости гап нафаҳмидам ин бозингарро. о дар Англия ку як умр дар ҳайати Челси азар ба майдон мебаромад ва дар мавриди осеб бардоштани ӯ мо каме андаркам мефаҳмидем. дар Испания ё футбол тамоман дигар аст ва ё азар аз нобоварӣ баҳонаҷӯӣ мекунад. хулас табибон дақиқ карданд ки азар бо сабаби осеб аз 4 то 6 ҳафтаи дигар ба майдони футбол баромадан наметавонад. аз рӯзи омаданаш азар ҳамагӣ дар 14 бозӣ иштирок кардааст ва дар 21 бозии дигар бо сабаби осеб ба майдон набаромадааст. шумо агар аҳамият дода бошад азар дар ҳамин 14 бозӣ 10 ё 15 дақиқагӣ бозӣ мекард. гумонам бисёриҳо ҳоло ҳам фикр мекунанд ки ӯ дар Челси аст. ба ҳамин тамом то дидор хайр.